Ассалому алайкум, бародарои азиз, подписчикои канали Бубуҷон медиа. Бародаро, ҳамаи шумо ма хоҳиш мекунам навора то охира гӯш кунед. Амоз як бародар мода ана телефон кард ватсап да хела қати мода тамос буд. Ана гуфт ки бародар илтимос мекунам ами чиза навор ки ба дигаро нафарое ки бигем бачаҳои ошебо бифаҳмонен ами хатогие ки ма кардам ана накунан ами хел хатогира. И хела бародаро ки пешакӣ бигумтон ки и бародара ягон ҳақоратам накунен. Просто навора то охира гӯш кунен ку хитон мефаҳмен иҷада духтар гунаҳгорай ё ки шавҳарям духтар ё ки и бародар ки гунаҳгорай хитон мефаҳмен. И кор нохост шидагия. Як кори нохост номест ки оилара бигем зиндагиша вайрон кунад. Хулос бародаро, чӣ хеле ки медонем да ютуби ма ватсап мондагия беҳад бисёр бародаро ай тамоми ай Германия ва ай ами Туркия ки ма қарор дорам ози ай ами Туркия ана ай Москва ай тамоми ҷое ки ай Тоҷикистон берна ай тамоми ҷо мисол тоҷико бародарои тоҷик ма да связан доим ай ҳоло мепарсам ҳазор омад ба ҳамашон. Ана хулос бародаро, я бародар хато накунем як моҳ шуд ё зиёдтар ана ватсапи мада як ана занг мезана бигем на се бор шуд бигем занг мезана қатим ягон ним соат бора михела аҳволпурсӣ мекуна гап мезана. И дафъа занг зад беҳади бад зиқ буд. Бас сабабша пурсидем чӣ гапай баъд ҳамаша мода нақл кард. Пеша ира сар кардам бигум бародарҷоно ки канали диюми мо фақат навораи Туркия ва ҳамхели навора мепартоем баъзан вақт эфир мекунем қати бародаро ҳамсӯҳбатем. Якум комментарияро бинен силкаи ҳами канал ма да якум комментария мемонам илтимос бародаро бидроен амуро я дастгирӣ кунен 1000 нафар зиёд шава. Иншоалло ки бо кӯшиш мекунем на 400 қариб 400 нафар подписчикаи 300 чантай амро я дастгирӣ кунем. Иншоалло ки да бо навораи хуб мекунем. баъзе навора да инева да у канала мебароя бародаро хоҳиш мекунам аму канал мани дастгирӣ кунен. хоб бародаро, ана и бародар занг зад беҳади бад бигем дилшикаста. баъд пурсидем чӣ гапай. гуфт бародарҷон ма як сабаб шидам ки зиндагия оила вайрон шид. ма гуфтам чӣ хел нафаҳмидам. баъд ҳамаша мада нақл кард. хуб гӯш кунем бародаро. хулос мега ки мо қати як бародар тамоман ӯ ай дига ноҳия буд ма ай дига ноҳия не ки ҳамамон ки тоҷик ҳастем барои ами как бародари тоҷик мега қатиш беҳад хуб будем мисол рафиқ будем. да як ана стройка карочи стройка да кор мекардем. гуфт хай бисёрие мега бачако қати бисёрие мега не ки мо якҷо будем доимо. як рӯз мега ами бародаре ки ана бигем қатим буд доимӣ ҳама вақт қатим буд ами бародар мега як шаб ами хел ҳамсӯҳбат шидем гап задеста будем. баъд ай гузаштаи худаш нақл кард мега ами бародар ай гузаштааш нақл кард. баъд ами даври қати дӯстдоштааш гаштан ами хел нақл мекунад мега ма фалон духтара дӯст медоштам и хел кардам ӯ хел кардам хай бисёри чизора нақл мекуна. мега ози бошаина шу кардагиай ким кадом беномус гирифтаиш мега хай мега и мега браҷон мега нагӯи хел мисол бача якҷо медона ки те чӣ кор кардай қатъи ти гап зада ё не и кори хуб нестай. хай нақл кан мегира мега инами хел. баъд дига серама ай гап меброя бой бародарам. баъд ай гузаштаҳои худаш нақл мекуна мега ки ма я духтара мисол и хел ӯ хел хай нақл мекуна. баъд мега ки ози боша ами қадар медонам ки ӯ духтар намедонам ай ки ҷои шавҳар кардагиай ози бошад бигем ки ай паи зиндагишай и ами ҳамаи чиза нақл мекуна. и бародар мега ин ами хел шид мега ҳамаи кора мисол қатиш кардем фақат мақсад нагирифтимаш ине ки тамоми чира қатиш бигем кайфу сафои дунёро кардем.
оз боша шавҳар дора, мисол намедонам дар куҷо шавҳар карда, мега шавҳар кардагӣ рафтагия не ки то ҳозира мега ма ози боша мега оиладоро мега соҳиби фарзандам, не ки дар телефонам дар сейфи телефонам суратош то ҳозира мега гаҷо кагӣ мондагия мега мебурора суратҳоро нишон метия, дар ҳамин ҷураш нишон метиям, аввал нақл мекуна ҳамаи корҳои кагиша мега бовар накунӣ ин ама олиам суратҳои амро дорум мега мебурора телефонам ҳамин хел мета ҷураша телефонам дидан баробар телефонам намтай дар дасти и метавон ҳамин хел ба қар мебуроя мерава и ҳайрон мешава и чӣ ба ки як ябора биромада пешам рафт телефона дода ки рафт хулос ки иам ҳайрон мемона баъд мега шояд ки ами духтар ози оилаи ами боша уи ҷураша ми зан дора як духтарча дора ба қар биромада мерава и ҳайрон мемона и ами рафтагиш дига чизоша ҷамъ мекуна дар стройка кор мекардан чизоша ҷамъ мекуна ягон каса ягон чи нагуфта яке бенома нишон мешава и амрош ҳайрон мешава амрош боша и воқеа дарак надоранд чӣ гап шидагия и уже худашам мефаҳма ки значит ягон чи ҳастае ки мия мебина ҳеҷ ҷода нест ҳамин қадар исус мебина номерош да занг мезана ватсап шуда киштагӣ номерош кор намекуна хулос мега ҳамин хел ранг як муаммо байни мо дамонд ки барои чӣ и як ябора беному нишон шид ҳамин хел мега байн 4 қариб 5 моҳ мега мегзара ма ҳамин чиз мада мега як ранги муаммо буд ки чӣ гап шид ки як ябораи беному нишон шид ҳеҷ кара паноҳ ба худо накарда ҳеҷ каса ягон чи нагуфта як ябора чизошуни нестай худашам нестай баъд мега қариб 5 моҳ байн гузашт дар ин байни 5 моҳ мега чанд бор ҳамун бачаҳое ки бародарое ки қатъимон кор мекуна зангш мезада номерош киштагӣ ватсап ҳама киштагӣ як рӯз мега ҳамин хел дар ҳамин рахти хоб омада мега яке ҳамин хел ҷое ки ҳамун хоб мекард мега дар бари ман хоб мекард беҳад мега тилло бача буд мега беҳад инсони хуб буд мега бачаи шух буд якҷо шухӣ мекунем пешаи хоб рафтан мега яке ҳамин ба ёдам зад бироман гуфтам куя бурга зангш бизанам мега дар байни 5 моҳ бисёри вақт занг заданӣ мешидам мега худам хиҷолат зада мешидам ки шояд ки ҳамин хел боша ки ҳамин сурате ки дид оилаи ҳамуай ма худам шарм мекардам занг бизанам мега бачаҳо зангш мезананд киштагӣ яке мега ма ҳамин чӣ хел шид ки занг задам дар ватсапш ки мега гудок рафт мега яке вардошт телефона мега салом алейк кардам хай гуфтам е бача куҷо шидӣ як ябора беноми нишон мисол ҳечи нагуфта биромадӣ рафтӣ баъд мега ки ҳамаша нақл кард мега рости гап ҳамун рӯзе ки ма дар ҳамин чизҳоро ҳамаша нақл кардӣ бировардиу сурате ки нишон додӣ ҳан ҳамун одам ози оилаи ма ҳай ҳамун оилаи ма буд набоша и бачае ки бигем ҳамкораш ай дигар районай ака районашон махфиай ай дигар районай анай бародаре ки мара занг мезанад тамоман ай дигар ноҳияй хай бигем наздикай ноҳияошон ана оилаи ӯ боша бо ай дигар ноҳия хеле хел мешава ку баъза нафаро ай дигар районҳо қати гап мезананд ин хелиҳо ҳам мешава ку баъд хулос ки мега ки ҳанаму нафаре ки тамада нишон додӣ ҳамаи чое ки нақл кардӣ ами одам оилаи ма буд мега нами одам оилаи ма буд рости гап мега вақти тии гапа гуфтӣ ма дигар худма қапида натонистам ҳамун замон омадам билет гирифта тоҷикистон омадам мега баъд мега ки баъд чӣ ба ту мара ягон қатъим на ягон ҷанг кардӣ на ягон гапи безеб нагуфта биромадӣ рафтӣ мега барое ки ма шарм мекунам дар ӯ ҳолат ма тура ягон гап бугум иҷа ту гунаҳгор нести иҷа ма гунаҳгорам ки вақте ма қатъи дига духта пеш гап мезадам ма сирри чизое ки байни мо буд оз боша ӯ оилаи дига касае ӯ дар никоҳи дига касае ма дар номуси дига одам расидам мисол корое кардагӣ ма дар ту нақл кардам мо бо гуфтам ӯ беномус гирифтаеш
نه که خداوند میگه مرا همی خیلی نشان داد که با این با چشمت ببین. این ما در یک درس شد گفت که ما زن دیگه که صدت نقل کردم چی کردم، خداوند مرا بگم اساسیش نشان داد، غضب الله مرا این نشان داد، همین چیزا ما حقیقیش مقصد با چشم خودم دیدم. در این حالت من ترام هیچ گفتن نتونستم. ما ای گپای نقل کردی خودم شرم کردم برای همین دیگر روی ترام نگاه کنم نتونستم. راستی میگه بر اومدم همشه با دیدن نقل کرد. میگه اومدم میگه یک 2 ماهوری به حدی بد نامتری میگه ناراحت بدم. میگه هر وقتی که میگه دخترچه مایدک داشت، همین برادر میگه که دخترچهش 1 ساله 2 ماهه همین خیلی بد. میگه صورتای دخترچه‌ش هم دیده بودم. میگه خیلی بعضی آدمو بچه‌ش یا دخترش یگان همکاری که قدش نزدیک نشون میده، نه که هیچ وقت اویله نشون نمیده که این اویله ما های این خیلی اگر میدونست که اویله عروس پیشتره اویله و هیچ وقت نقل نمیکرد که چیزی را صورت نشون نمیداد، نه که دخترچه‌ش دیدگی بود. میگه دخترچه‌ش به حد دخترچه خوشروک بود. میگه خلاص میگه که 2 ماه با چی عذابو میگه زندگی کم نبوشه. پیش این واقعه میگه شیدم ما قطعی زنم یا نمودی بده. میگه تمام آدم‌ها هوس میخورده زندگی اردیمو. خلاص میگه همین قدر میگم زن ما دوست داری کنم، همین قدر میگم دخترچه ما دوست داری کنم. میگه وجدانم عذاب میته. هر یک دقیقه میگه گپای پیش نظر میاد، زن ما به حد نظرم دیگه خیلی میبینم. میگه داج دخترچه ما میگه نمیتونم برام دوست داری کنم. بعد میگه زنم چند بار گفت چی گپ شده که مثال ما در او قدر اهمیت نمیتیم. مثال بگم دستم و کار کردی اومدی نه که از باشه عموما با ما اهمیت نمیتی. رنگی پیش وقته مثال قطیم شوخی کده نمیخندی، همه وقت و چی مرا نگاه میکنی، رنگ دل تای دنیا موندگی. نه میگه هیچ نه بخیره. میگه همی خیلی میگه ایبن 3 ماه گذشت. میگه خیلی همی خیلی قطعی بعضو میگه 3 ماه گذشت دیدم که نمیشوه. زنم به حد بسیار سوالم داد چی گپای دل طاقت نکرد. میگه سحر بود پیش از دفتر میگه با اویلم اومد. میگه گریه کرد چی با؟ میگه که تمرا دیگه اهمیت نمیتی، ممکن در اوجه زن گرفته یگون گپای. بعد میگه دلم طاقت نکرد. میگه گفتم بیا خوبش. میگه سرانو دیگه نمیشوه. میگه زندگی یگون معنی نکده سه همشه میشینه در خونه نقلش میکنه. میگه گوش کن تن همی خیلی آدم هم میشناسی، نامش هم میگیره همی برادره، زنش همی خیلی علاقه میفهم. میگه فلان جو همی خیلی آدم هم میشناسی. خیلی میگه که من بسیار در 3 ماه میگه فقط خودم با خودم میگفتم که خیلی چیزی بود پیش گرفتنی ما بود بخیره، عمودم نمیشید. میگه طاقت نمیکنم، به حد عذاب میکشیدم، داج دختر ما دیگه نمیخواستم دیدن. بعد میگه زنم همی خیلی علاقه دیگه شد. میگه رنگ روش گفت نه نمیشناسم. برو میگه صورتی که قطعی داشتم میگه باید بوش گرفته بودم، صورت قطعی بود امرا نشوندم. گفتم امیر میشناسی؟ میگه خب کرد همی خیلی. گفتم من همی قطعی ما همکار بود، همه چیز ما در نقل کرد. میگه خیلی همی برادر گفته که زنی ما تیلو انسان بود. میگه پدر مادر ما به حدی بعد بسیار حرمتی ایجاد میکرد، خدمانی حرمتی ایجاد میکرد به حدی بعد. میگه زنم تیلوی بود، ما باور دارم دیگر رنگی او زن نمیوم، هیچ وقت نمیوم. میگه زن ما دوست میداشتم. میگه زندگیم خوشبختی بود. میگه همه وقت خوشبخت بودم. میگه خلاص میگه اخیر دلم طاقت نکرد. گفتم زنک دیگه خیلی زندگی یگان معنی نداره. آمده همشه میگه نقلش کردم. گفتم اگر چند قیبو شد طاقتم بکنم نمیشه و زندگی خیلی معنی نمیکنه. میگه باور میکنی گریه کردن عقلم داره. میگه خلاص میگه برادر اخیر نشید. زن معموجه میگه یگان خونگیو نمیدونست چی گپ باینده گذشتگیه. گفتم زنک بخشش که من دیگه یگان راه ندارم، من دوستت میدارم، من قطعیت خوشبختم، من نمیخوام دخترچه من مثال
сағира шава, бепадар калон шава, не ки дига ягон илоҷ нест, ягон раҳ надорам. хулос мега ба гирья ҷавобш додагӣ, мега ба гирья ҷавобша додам, мега саҳари рӯза, мега ҳамун рӯз мега биромад яке рафта хонагиёам ҳайрон шиданд. мега то ҳозира хонагиё меган бачаҷон, мега чӣ гап байни шумо гузаштагие ки бе ягон ҷангу ҷанҷол и хел ҳодиса шид. даже духта хонагиёшунани сира нақл накардай, и амни бигем ки нақл накардай, бачаам нагуфтай. хулос мега ки ба ҳамин наздикӣ очам ҳамин қакад ки биё мақсад духтари ҳамсоя нав мактаба буд каге ҳиҷо намехонад, биё амира битем ҳамсояра. ма гуфтам розия, мисол нав мактаба буд каге биё амира метемад. мега гуфтам очаҷон ягон каса ман намегирам, дар корам нест. мега бовар мекунӣ дига мега занам ҳами хеле дӯсте медоштам ки тамоман дига ягон духтара гирифтан. ман фикр мекунам ранги ӯ занам дига дар дунёма намеёвам, мега беҳади бади инсони хуб буд. не ки ай сабаби ҳамин гапу чап мега дига ман натонистам зиндагима давом кунам. мега ҳар вақти видеое ки қатъи занам доштам дар телефонам ё ин қатъи духтарам доштам, мега ҳар вақте нигаҳ мекунам дили ҷигарам меган ҳамтари реш мешава, мега барои зиндагӣ ободам. не ки чӣ кор кунам ки бо ҳамин чизо дар пеши чашмам меоя, дига виҷдонам намемонам. хулос мега ки очамшон ҳамин қадар карданд ки биё ҳамин ҳамсоя розия битем духтари ҳамура зиндагӣ ки мақсад медонанд ки хай хонавайрон шудагӣ розияне, ки медонанд феълта ки бачаи хуби мисол. не нагуфтам, мега майли розӣ бошанд ҳар ду тараф майли. хулос очамшона гуфтам нея, ма ранги ӯ занам дига намеёвам, зан намегирам. хулос бародарҷоно, ба ҳамин ҳайбайн ҳамин қадар мега гузашт. мега чӣ кор кунам бародар ки ҳар вақте дар телефонам мебинам дунё дар назарам шумай, на шаб хобу мебара, на рӯз хобу мебара. не ки дар иҷа мега ма тира гунаҳгор намедонам, ма дар иҷа тира гунаҳгор намедонам. ма худма гунаҳгор медонам ки ма ҳамин гуноҳро кардам. мисол як заншаванда як кас дигара бигем истифода бурдам, ана ҳозир боша зани дига касай, оилаи дига касай, не ки ма дар пеши ту бо ҳамин кора таъриф карда нақл кардам. ин чиза худованд мара нишон дода ки ма ба як рӯзи ма бифаҳмам. ана и бародар аймо хоҳиш кард ки илтимос бобоҷон додарҷон ҳамин навора бикӣ ки баъзе нафарое ҳастанд ҳамхели чизои гузашташона дар ҳар кас нақл мекунанд, накунанд. ба худо мега иҷа ма гунаҳгор нестам, мега медонам оли комментария дар ҳар гап мара меган, мега иҷа ма гунаҳгор нестам. инсон чӣ дар пеш чӣ меоя ҳеҷ кас намедонад. мега ман намедонистам, хай ӯ нақл кард, ман ҷои гап омад нақл кам, амиқа мега беақлӣ кам ки суратам нишон дода. мега хулос мега медонам мара ҳақорат мекунад ки иҷа ма гунаҳгор нестам. мега хай худованд худаш ҳамаи чиза чӣ мекунад. мисол ма чӣ медонам чӣ гап мешава. мега бовар мекунӣ ин чизора мега ҳаму бародар нақл кард, гирья карда нақл кард, гуфт ма духтарма занма беҳад дӯст медорам, не ки виҷдонам дига намемонам зиндагӣ кунам. ҷавобша додам. мега бовар мекунӣ мега ма дар жизнам оли гирья кагӣ набудам. мега дар жизнам, не ки дар нақл кунӣ ва гирьяи ҳамун бародар меган антари худам гирья кам. мега бовар мекунӣ мега гирья кам, дига натонистам. даже ҳамин бародар худма нақл кардан дар кун антари лабош чӣ шидесам. бовар мекунӣ беҳад алам дошт. гуфт бобоҷон бародар қасам хӯрд, мега ин чиза даже нами ҳамкорое мекунам амиҷан ин сира мега то ҳозира ёдам муаммое ки ӯ куҷо рафт, оли намедонам номерош кор кардеста. мисол ин хеле ҳодиса шидагиай, то ҳозира ин сир мондагиай. ма то ҳозира худма гунаҳгор медонам ҳамин чиза ки ма сабаб шидам зиндагӣ як каса вайрон кардам. мега не ки хай иҷа ма гунаҳгор як ҷиҳат бигирем, ма чӣ медонам чӣ гап мешава. барои ҳамин бародаро баъзе одамо дар ягон ҳамкорош дар ягон кас чизои гузашташа ҳамин чизои историёша нақл мекунад, ма ин хел каму хел ма фикр мекунам ин кори хуб нест. ин дунё ҳамия як ягон гуфта намешавада. барои ҳамин бародаро ин худаш
ایرا میدونه که همی گناهایی که کدای با نقل کنی دیم بورا توج دیم بورا بگیو که همون کارا کدای گناهگار دیم بورا میشه باور میکنی این چیزا من در نقل کد به حدی بعد زیق شدم وزو برادر باشه بگیم زندگیش ویران دخترچش اینا به پدرمون اویلش باشه اویلش همی بچه را به حد دوست میداشت زندگیشون به حد خوشبختی بود نه خیلی نصیب تقدیر همی بده مثال خیلی زنش فهمونده که زنک من ترای خورسای برای الله دوست میدارم زندگی ما خوشبختانه نه که چیکار کنم که دیگه مرا وجدانم نمیمونه دستم مشید که من در چی عذابایم نمیتونم هر وقتی که میبینم یا دختر ما میبینم میگم دوست داریتون کنم مرا همین چیزا در پیش نظرم میاد من نمیتونم ترا مثال داشتی دوست بدارم زندگی کنم حوزی هم سری وقت یک فرزند داریم تا میتونی برای شکر پای زندگی چه من هم یک پای زندگی میشم میگه میخوام زنگ بزنم دخترم قطعیه بینمش گپ بزنم وجدانم نمیوردوره یا بر زنگشون بزنم میگه زنگ میزنم بعض وقت میگه نمیتونم جوابشون بدم شب روز دل جگرم میسوزه برای زن و فرزندم نه که چیکار کنم میگه برای همین برادرها خیلی این برادر مرا زنگ زد خواهش کرد که همین خیلی حادثه هیچ کس نگفتم یکم آدم خودتی که من همین چیزا درد دل کرده استم ده من خودم میگن ناراحتم باور میکنی میگن انتهای درنکی خود من خورده استم که من سبب شدم همین چیز ده